дуруд бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи мавзӯи рӯз аст аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо. ин лаҳза суҳбате дорем вобаста ба мавзӯи роҳ надодан ба исрофкорӣ, зиёдаравӣ аз ҷониби махсусан падару модарон ва шароити арзанда ва муосир фароҳам овардан барои таълиму тарбияи фарзандон. чун ин мавзӯъ аз мулоқоти пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо фаъолон, намояндагони ҷомеа ва ходимони дини кишвар бармеояд. бо ин мақсад дар суҳбати мо иштирок доранд Муҳибба Маҳмадҷонова, доктори илмҳои фалсафа, профессори Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, Таваккал Ҷабборов, омӯзгори Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳ Темур ва Убайдулло Раҳматов ва ҳамзамон Мулло Аҳмадшоҳ Чурғосиев, омӯзгорони Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳ Темур, инчунин Давлатшоҳ Маҳмудов, омӯзгори Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ. вақте ки дар хусуси зиёдаравӣ суҳбат мекунем, дар хусуси хурофот суҳбат мекунем, дар ин ё он масъалаи ба ҳадди ифрод расидан суҳбат мекунем, дар қиболи ин қарор мегиранд мафҳумҳои шикастанафсӣ, худидоракунӣ, қаноатпешагӣ, ки воқеан инсонро ҷӯёи роҳи саодат мекунанд, раҳнамун месозанд. гапсари он аст ки ҳам таърих ва ҳам имрӯз ҳам нишон медиҳад ки вақте ки зиёдаравӣ мешавад, вақте ки хурофот мешавад, аввалин таъсири манфӣ, аввалин зарба ба худи оила мерасад. чун ҳамин зиёдаравӣ аз оила сар мешавад, аз оила оғоз мешавад. пешвои миллат бо назардошти ҳамин зарурат дар мулоқоташон бо фаъолон, намояндагони ҷомеа ва ходимони дин дастур доданд аз оне ки исрофкорӣ мешавад, беҳтар ин аст ки сарфакорӣ кунем ва ин имкониятҳое ки сарфа мешаванд, зарфиятҳое ки сарфа мешаванд, ҳам моддӣ аст, ҳам маънавӣ аст, барои беҳбуди фарзандон дар як ҷо хазина кунем, дар як ҷо нигоҳ дорем, меён ки як ҷо пасандоз кушоем ва дар маҷмӯъ баъзан иродҳо гирифтанд, баъзан ҳушдорҳо доданд аз оқибатҳои ниҳоят манфии ҳамин зуҳуроти номатлуб. андешаи шумо дар ин росто чӣ аст? чӣ бояд кард пеши роҳи зиёдаравӣ дар оила гирифта шавад ва барои таълиму тарбияи зарурии фарзанд имконият фароҳам оварда шавад? барои ман пеш аз ҳама ин масъалаи фарҳангӣ аст ва масъалаи арзишшиносӣ аст. аз он хотир ки вақте ки мо ба фарҳанги худамон амиқан назар мекунем, дар он ҷо мо арҷгузорӣ ба неъматҳои атрофро мушоҳида мекунем, ба урфу одатҳои худамон назар мекунем, дар он ҷо сарфакорӣ, сариштакорӣ, шукргузорӣ аз зиндагӣ хеле зиёд ба назар мерасад. масалан, модар ва биби модар калони худамонро ки ёд кунем, онҳо доимо дастархоне мегустарданд ки нонмайда, нонреза аз он берун нашавад. ҳар як нонрезаро ҷамъ мекарданд ва намегузоштанд ки он пош хӯрад. вақте аз тавақи мо биринҷ дар рӯи дастархон мерехт, онро ҷамъ мекарданд. ин аз гуруснагӣ набуд, ин аз сариштакорӣ буд, аз арҷгузорӣ ба нон буд, ба ҳамун неъмате ки шахсро сер мекунад, аз гуруснагӣ наҷот медиҳад. ва ҳамаи чиз ҳамин тавр буд. ва ин арзишҳое ҳастанд ки аз қадимулайём, аз бостон ба мо омадаанд ва мо ҳамин арзишҳоро бояд арзгузорӣ кунем. хуб аст ки зиндагии беҳтар аз пеш, зиндагии пур аз нозу неъмат имрӯз насиб ба мо гаштааст. техника, технологияҳо ба мо имконият медиҳад ки бисёр чизҳоро хуб ба таври саҳл, содда анҷом диҳем, бисёр корҳоро. аммо дар ҳаёти имрӯзае ки ба истилоҳи маорифпарварони француз одамҳоро аз кор кардан, аз неъмати моддӣ офаридан боз медорад, мо бояд ки ҳамин арзишҳои бостонии худамонро ёд кунем ки дар асоси сарфаю сариштакорӣ як неъмати дигарро пайдо карда метавонистанд. масалан,
дар вақти буриши курта ончунон ҳамин буришро анҷом медоданд ки аз як қисми он ба фарзандашон ягон чизе барояд. ин сариштакорӣ аст. ин хел чизҳоро мо бояд ки дар ҳаёти ҳаррӯзамон ба фарзандонамон нишон диҳем. тарбияро ҳамин тавр анҷом диҳем ки то ин ки ҳамин сарфакориро на ҳамчун як хасисӣ фикр кунанд, балки ба он маъное фаҳмида шавад ки ин неъматро зиёд мекунад. аз сарфакорӣ неъмат меафзояд, на ин ки кам мешавад. аз шукр шакар зиёда гардад. бале бале, шукр кардан неъматро афзун мекунад ва накардан онро аз дастат берун мекунад. хуб, ҳамин арзишҳои бостонии мо ҳастанд. ҳамин арзишҳоро мо бояд ки дар оилаи худ бипарварем ва ҳаминҳоро мо бояд ки ба мерос гузорем. ин як масъала. масъалаи дигар ки дар тарбияи фарзанд, албатта фарзанд як неъмате ҳаст ки аз он беҳтар чизе ёфт намешавад ва мо кӯшиш мекунем ки тамоми хушиҳои зиндагиро барои фарзандамон пешниҳод намоем, муҳайё созем. мо мехоҳем ки танҳо куртаи беҳтарин дошта бошад фарзандамон, ё ин ки ягон дафтар бошад, дафтари қиматтарин дошта бошад ва ғайру ва ҳоказо. бо калимаи беҳтарин сар мешавад меҳру муҳаббати мо нисбат ба фарзандамон. аммо ҳамин беҳтаринро ҷустан бисёр вақт бо ифротгароӣ, бо сарфа накардан ҳамҷавор аст. мо бисёр вақт ҳамин ҳудуди меҳру муҳаббатамонро муайян карда наметавонем. агар мо бо ақлона нисбат ба зиндагӣ рафтор кунем, нисбат ба тарбияи фарзанд рафтор кунем ва агар мо ҳамеша дар мадди назар дошта бошем ки падару модар намуна ҳаст барои фарзанд, он корҳоеро ихтиёр мекунем ки арҷгузории фарҳангии ниёгонро давом диҳанд фарзандои мо. ин пӯшида нест ки дар 95% ҳолатҳо ҳамин фарҳанги сариштакорӣ дар ихтиёри кадбонӯи хонадон аст. яъне масъулияти сариштакорӣ, масъулияти роҳ надодан ба зиёдаравӣ бештар дар муҳити хона ба зан тааллуқ мегирад. дар ин росто чӣ мегӯед? яъне занони моро чӣ гуна дидан мехоҳед дар ҳамин мавзӯъ ё ки дар ҳамин ҳолат? дуруст аст. албатта занон чароғи хонадонанд, занон он шахсоне ҳастанд ки обод мекунанд хонадонро. агар ба сарфарои масалан дуруст кардани хӯрок, пеш бурдани умури хона, рӯбучини хона масалан ба таври дурусташ сарфаҳм наравад зан, албатта ин хел оилаи бобарор нест бигӯем. ва бисёр вақт аз модарон, аз занҳо вобаста аст ки то чӣ андоза дар хонаашон ҳамин ободии хона мавҷуд аст. бояд занҳо сариштакор бошанд дар ҳамаи кор ва ҳамин сариштакориро мо бояд ки аз насл ба насл бигузаронем ва ҳамун насиҳатҳои модаронмона бояд ки дар гӯш дошта бошем ва ба фарзандонамон ҳам талқин намоем. ташаккури зиёд. ба пешвои миллат муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон зимни ҳамин вохӯрияшон, мулоқоташон бо фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ бисёр мушкофона ба вазъи кунунии баъзе оилаҳо баҳо доданд. қарз мегирад, ҳаҷ меравад. ҳоло он ки шояд барои фарзандаш шароите ки замони муосир тақозо мекунад барои таҳсили ӯ, барои омӯзиши ӯ, барои инкишофи ҷисмонию маънавии ӯ фароҳам наовардааст. далелҳо зиёданд дар ин мавзӯъ, дар ин масъала. ҳатто мо дар байни ҷомеа суҳбат мекунем, дар суҳбатҳои хоса инсонҳое ҳам ёфт мешаванд ки иҷоранишин ҳастанд, болое ҳам қарз мегиранд, ҳаҷ мераванд. агар худнамои беш нест, агар намешавад ки
ҳамин қарзе ки мегиранд бигзор нагиранд. аввал ин ки бигзор нагиранд, чун мегиранд намешавад ки барои идомаи таҳсили бо сифати фарзанд ҳамино сарф кунанд. шумо чӣ назар доред дар ҳамин росто? аҳволи фарзанд чӣ мешавад вақте ки қарз мегирад, вақте ки ба фарзанд беэътиноӣ мекунад, аммо рафтори мо бо умедҳои мо зид ҳастанд. аз фарзандонамон, аз ояндаи фарзандонамон умеди нек мекунем, аммо рафтори мо дар ҷои он ки барои рушди фарзандонамон имконият фароҳам орад, баръакс монеа мегузорад. ҳамин таърихи чандин ҳазор солаи тамаддуни ориёӣ гӯем, агар аз дуртар сар карда биёем, як бузургтарин мактаб аст. як мактаби тамкин аст, мактаби худшиносӣ аст, мактаби эҳтироми хурду калон аст, мактаби тарбияи ахлоқӣ аст ва ҳазору як ҷамъияте ки беҳтарин аст вуҷуд дорад. дарк чӣ тавр аст? анамин дарк гуногун аст. қарз чист? аслан инсоне ки донишманд аст ё ки худро дар ҷомеа фарди ақаллан бузургворам ҳис накунад, фарди оддии ҷомеа ҳисоб мекунад, вай бояд хабар дошта бошад ки қарз доштан ин шуморо дар баробари касод мегузорад. яъне каме азтар шумо аз зиндагии оромона, аз зиндагии осудаҳолона халос мешавед. қарз дар кадом ҳолат гирифта мешавад? озод нестед. қарз дар кадом ҳолат маҷбур мешавед бигиред? модари ман бемор аст, бояд ман ӯра ҷарроҳӣ кунам. маҷбур мешавед, бо ҳамонам сарчашма мегузоред ки агар ман ҳамина бигирам, ҳамина манбааша дар кадом вақт аз куҷо меёбам? аллакай манбаи ёфтанаша аввал фикр кардан дар кор аст ки шумо аз инсони комил будан дур нашавед. барои модар, барои падар, барои фарзанд, барои он нафарое ки эҳтиёҷ ба шумо доранд. шумо марди хонадонед, шумо сардори хонадон ҳастед ва ҳама чиз ки дар оилаи тоҷик калон эҳтиром мекунанд. яъне калон маслиҳатша мегиранд. дар ҳамон ҳолат дид беҳад танг гирифта мешавад ки ба ҷони аҳли оила хатар аст. ана ҳамон ҳолат маҷбур мешавед қарз гиред. дуюм нуқтаи қарз гирифтан дар мо мешавад ки шумо бояд баред кореро анҷом бидиҳед ки рӯзғори зиндагиро пеш баред, агар имкони яъне ки хатари ҷон набошад. мисол, як дараҷае аз бонк қарз мегиред, мегӯед ки ман як коре мекунам. барои фарзандатон дастгоҳи дузандагӣ мегиред. яъне як коре анҷом метем ки манбаи даромади оила шавад. масалан, ман як гектар замин мегирам, дар он гармхона месозам, дар ин параш, дар ин параш сардхона месозам, дар инҷа кулли зироатҳои дигара парвариш мекунам. аллакай шумо вақте ки ин корро ният мекунед, бояд лоиҳа дошта бошед. лоиҳаи шумо ҳама ира таҷассум мекунад ва ҳатто шумо дар чанд сол, яъне аз ҳамин кори кардаатон ки рӯзғоратон беҳ мешавад, ина дар нақша доштанатон дар кор ки ҳар моҳ чанд фоизӣ метиҳед ва кай аз ин қарз бало аст. пас вақте ки ҳамаи инҳоа шумо ҳал кардед, шумо проблеми фарз кардем беморӣ надоред, проблеми кор надоред, зиндагии обод доред, зиндагии равон доред, фарзандони хуб доред. албатта ҳамин дар як муҳити бисёр ноҷур ба вуҷуд намеояд. вақте ки қонунҳои кишвар, вақте ки оромии кишвар мусоидат мекунад ки шумо ба ин ҳолат меоед ва баъдан дар фикри беҳ кардани осудагии зиндагии оила мешавед. ин мантиқи инсони комил аст.
осудагии зиндагӣ, яъне озодии фикра озод буданаша, инсона озод буданаша муайян мекунад. агар шумо зиндагии осуда дошта бошед, шумо фикри озод доред. агар шумо зиндагии осуда дошта бошед, шумо аллакай қудратманд ҳастед ки фарзандоят дар сатҳи имрӯза замон чӣ кор кунед? Тарбия кунед. лекин як чиза бояд фаромӯш накунед. маълима олиҷаноб гуфтанд ки инсон, кулли инсон беҳтарин неъматаш фарзанд аст. беҳтарин. ва мо мехоҳем ки фарзанди мо, бисёр вақт мо мешунавем чизе ки ман дар бачагим надидам, бигзор фарзанди ман имрӯз бубинад. лекин як чиза хато мекунем. дар он вақти мо ҷавон будем, ин рушду тараққиёт набуд, ин ҷаҳонфаҳмӣ набуд. мо дунё бисёр тез мегузарад. ана барои ҳамин агар аз он вақт тез меравад. аз он нуқта агар мо ҳозир фарзанди худро ман надидаму ин бубинад бигӯем, мо ӯро метавонем ба тамбалӣ барем, эрка кунем, ба худпарастӣ барем. ва лаҳзае мерасад ки ана ҳамон як ҳолати ноҷура баъди ба камол расиданаш болои сари шумо меорад. ҳолати ғайричашмдош. ҳамин қадар бойҳои ҷаҳон фарзандои онҳо соҳиби маблағи оҳо нестанд. як нуқтаи муайяна ба дасташ метиҳад, мегӯяд ки ту пул кор кардана ёд гир, ту аввал қадри пула дон, ту аввал қадри ёфтану заҳмат кашидани чизея ёв, ба қадри меҳнати ман мерасӣ. агар мо дар фарзандои худ чӣ қадар ёфтани пешбурди зиндагӣ душвор аст, аввал дар мактабаш наомӯзему ӯра эрка кардем, балои сари худ ва он тараф истад балои ҷомеа тайёр мекунем. арз гирифтасту хонаи худо рафтааст, ҳаҷ кардааст. ин дар ягон қолаби дарки маънии инсонӣ намеғунҷад. ҳоло он ки дар хона падари пир ҳаст, модари пир ҳаст, фарзандои ҳоли нав таваллуд шуда ҳаст. ҳамаи онҳо, агар мо бигем ки нуқтаи баландтарини инсонӣ, яъне рафта ҳаҷ кардан аст, ин хато мешавад. ва ҳама панҷ рукни исломро медонад. ҳамаш якеаш ҳаҷ аст. ва ҳамоҷадам оварда шудааст ки нафаре ки тамоми имтиёзҳояша баровардааст, дар хизмати падар аст, дар хизмати модар аст, дар хизмати аҳли байт аст, ёру бародар аст, бо дасташ аллакай пуле сохтааст, ё мактабе бунёд кардааст, ё масҷиде обод кардааст, ё ки дасти ҳазон нодора гирифтааст. кадом як нафаре ки падару модар надорад, вая ба шефӣ гирифтааст, фарзандӣ қабул кардааст, калон карда истодааст. дар ҳамон ҳолат ин одам дорад ҳуқуқи маънавӣ, ки аллакай барои он ки он чизе ки ман донбар кардам, агар мо қудрати фавқулодаам дошта бошем, то 50 солагиамон анҷом дода наметавонем. ташаккури зиёд. хуб, сухани бузургон аст, мегӯянд ки се чиз одама оқибат ба мусибат меорад. якум, аз роҳи зиёдаравӣ, сариштакор набудан, фақир шудан, нодор шудан, бечора шудан, ва аз зарурати бечорагӣ, чун хато дар куҷо аст намеандешем, рӯ ба қарз овардан ва аз андешаи чигуна қарзро пардохт мекунам бемор шудан аст. ҳамин сухани бузургон дар ҳар се ҳолат як пайванди мустаҳками мантиқӣ доранд. зиёдаравӣ мекунӣ, намеандешӣ, ночор мешавӣ, нодор мешавӣ, маҷбур мешавӣ, қарз мегирӣ ва қарзро пардохт намекунӣ, ба беморӣ гирифтор мешавӣ, бемории қалб, бемории дар маҷмӯъ рӯҳ, бемории рӯҳӣ. ва ҳамеша аз ҳамин чиз амон мегӯянд. манзурам ин аст ки чӣ бояд кард ки имрӯз падару модари мо
махсусан падару модарони ҷавон дарк кунанд, фаҳманд ки зиёдаравӣ нашавад ва бояд ояндаи фарзандро ки умеде ки дорем аз ояндаи фарзанд танҳо бо роҳи замина фароҳам овардан, заминаи рушд фароҳам овардан, рушди зеҳнӣ фароҳам овардан, рушди ҷисмонӣ фароҳам овардан мо метавонем ки умедвор бошем ё ин ки дастёб бошем ба ҳамин умедимо. чӣ бояд кард ки дарк кунад, ҷомеа дар маҷмӯъ дарк кунад? барои он ки фарзанди мо комил тарбия шавад, аз диди ман муҳити мактаб дар оила бояд эҳтиром дошта бошад. муҳити мактаб дар оила? дар оила. бале, бале. яъне омӯзгор, мақоми омӯзгор. мактаб ҳамчун як мафҳуми муқаддас дар оила. муқаддас. барои он ки падару модар як чиза бояд дарк кунад ки агар ман бо чӣ азоб ба ҳамин маснад расидам, ба ҳамин осудаҳолӣ расидам, ҳазорҳон пастию баландия гузаштам, ба ин соҳа омадам, биё фарзанди ман баъди ман ҳамина паси сар накунад. ман чӣ кор кунам? мактаба барои ин муқаддас донам. дарси муаллимар бувад замзамаи муҳаббате, ҷумъа ба мактаб оварад тифли гурӯҳиспоро. ин ҳикмат аст. бале. вақте ки бача бо як муҳаббат ба мактаб меояд, бо як таассуроти бисёр олӣ ба мактаб меояд ва чизе ки дар бархурди аввал ба ӯ рух метиҳад, ӯ аввал ҳар гуна қабул мекунад. баъзе хона мебиёяд шикоят аз муаллим мекунад, баъзе хона мебиёяд шикоят аз ҳамшарик дарс мекунад. ҳамаи ҳаминҳо дар муҳити мактаб аз падару модар, аз бобою бибӣ тарзе қабул карда шавад ки айби бача бошад, ёфта шавад ва ҳамон муқаддасии мактаба дар ниҳоди фарзанд нигоҳ дошта тавонад. бисёри мо ҳамин маълим писари мана зада, ҷанга бинед, ин судбозия бинед, ин кашокаша бинед. ин муқаддасот ки гум шуд ва ин намешавад. ана ин мактаб илми зиндагӣ аст. ана ҳамин тартиб мо бояд мактаба пояша баланд бардорем. ташаккури зиёд. арҷгузорӣ ба мактаб. мо бисёр мушоҳида мекунем ки дар оилаҳои муосири мо бо вуҷуди он ки ҳама кӯшиш мекунад ки мактаби беҳтар пайдо кунад барои фарзандояш, ана ё ин ки умуман ба мактаб тайёр кунад фарзандояшро. ман умед дорам ки ҳамаи оилаҳо интур аст. мебинем ки ба худи ҳамин рафту омади кӯдак нисбат ба ҳамун ҷои омӯзиши донишҳо аҳамият намедиҳанд. чӣ хел зоҳир мешавад? ман масалан бо ӯ суҳбат намекунам ки чӣ дарсҳоро омӯхт, ё ин ки агар камтар ягон кори хонагӣ дошта бошанд, фарзандашонро ба мактаб иҷозат наметиҳанд рафтан, ё ин ки мегӯянд ҳеҷ гап не, имрӯз рӯзи шанбе ҳаст, ту нарав мактаб. ҳамин хел чизҳо дар вақти масалан ҷавонии мо набуд. мактаб ҷое буд ки хондан, таҳсил кардан як раванде буд ки унро ҳеҷ бо ягон сабаб мо вайрон кардан наметавонистем ва ин чизро падару модари мо назорат мекарданд. мактаб не, падари модари мо мегуфтанд ки худата нақсис карда истодӣ, тамоман касал нести, имрӯз рав мактаб, ман туя табобат мекунам. мо касал бошем ки мактаб мерафтем. ҳамин дуруст мегӯянд, муқаддас будани мактабро мо бояд дар фарзандони худамон тарбия кунем. худамон ҳам нисбат ба устод, нисбат ба донишомӯзӣ, нисбат ба илму маърифат омӯхтани фарзандомон эҳтироми беандоза дошта бошем. ва ҳамин чизро ҳама вақт нишон диҳем ки мактаб, таҳсил, хондан, дарси устод, худи устод арзишҳое ҳастанд ки мо бояд ки онҳоро арҷгузорӣ намоем. ташаккури зиёд. сабаби асосӣ имрӯз ба зиёдаравӣ, ба исрофкорӣ роҳ додани ҳар як шахс ва ҳар як инсон ин бевосита дур шудан аз донишҳои илмӣ, дур шудан аз донишҳои динӣ, дур шудан умуман аз худи илм аст, аз маърифат аст. аз маърифат аст. ва ҳамин чиза мо бояд имрӯз дуруст дарк кунем. ва имрӯз ҷои донишҳои илмиро донишҳои хурофотӣ гирифтанд. яъне вақте ки тафаккури инсон аз донишҳои илмӣ
یعنی که علم خالی میماند البته جای وی را یک نمود دانش‌های دیگر دانش‌های خرافاتی میگیرد که این گونه دانش‌های خرافاتی آهسته آهسته در تفکر انسان در شعور انسان یعنی که اسرافکاری را به وجود می‌آورد زیاده‌روی را به وجود می‌آورد امروز یعنی که شرایط فراهم آمده است که ما دانش‌های علمی را از دانش‌های خرافاتی جدا کرده گیریم دانش‌های علمی را از دانش‌های دینی یا که دانش‌های دینی را از دانش‌های خرافاتی افسانه‌ای جدا کرده بگیریم این به خاطر چی است این به خاطر است که ما دانیم که یعنی اسرافکاری در کجا است زیاده‌روی در کدام حالت به وجود می‌آید انمی جهت‌ها باعث می‌گردند که ما در تشکل و یعنی تفکر هر یک شخص با واسطه دانش‌های علمی می‌توانیم که چنین زیاده‌روی اسرافکاری را پیش روش رو بگیریم اگر همین حالت یعنی که ما اگر با واسطه دانش‌های علمی یعنی صد راه دانش‌های خرافاتی را نگیریم البته این زیاده‌روی اسرافکاری می‌تواند که در جامعه یعنی ریشه گیرد و آهسته در تشکل هم جامعه شهروندی در تشکل هم جامعه یعنی که آباد یعنی جامعه سالم تاثیر منفی خود را می‌تواند دست تشکر زیاد رحمت ما واقعا در جهان بسیار حساس عمر به سر میبریم و روندهای جهانی شوی روز به روز شدت میگیرد و تمام مملکت ها کوشش مینمایند که منفعت ها و ارزش های ملی خودشان حفظ کنند و برای آنه که ما توانیم در همین جهان پرتضاد در جهانی که روندهای جهانی شوی روز به روز شدت میگیرد توانیم که همین فرهنگمون که این ارزش است یا فرهنگ ما به حیث یک شناسنامه ملت است توانیم که همین حفظ کنیم پیش از همه این فرهنگ ما سرچشمش تصادفی نیست این فرهنگ ما فرهنگ بوی است فرهنگ غنی هست و باید که ما در بین قشر جوان همین فرهنگ صاف خود ما راه اندازی کنیم نه اینکه راه اندازی بلکه ترغیب کنیم به خاطر چی به خاطر آنه که شما میدانید که از سخنرانی های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان برمیآید که جوانان نیروی سازنده دولت و ملت هستند و نه امروز بخش اعظم جمهوری تاجیکستان را جوانان تشکیل میدن بنابر همین ما جوانان را پیش از همه باید از هر گونه رویه هایی که جوانان داخل میشوند اینها را نگاه داریم و برای نگاه داشتن اینها ما باید فرهنگمون را ترغیب کنیم و یک ادبیات بوی داریم که ادبیاتمون رو ترغیب کنیم در محور ادبیات ما چی میستد عشق میستد محبت میستد پاکی میستد صداقت میستد سعادت میستد مثلا اگر من به حیث مثال میگم مثلا امیر خسرو دهلوی میگوید که در عمل کوش که پاکی بود کوشش ناپاک هلاکی بود ببینید که در محور این ادبیات غنی ما پاکی میستد و از همه مهمش در این ادبیات ما در تمدن جهانی خدمت کرده است برای رشد تمدن جهانی مثلا از نگاه اخلاق با ادب شخص کی شود مشهور گرچه او را جلالت نسب است این سخن ببینید هرچند که شخص با ادب را جلالت نسب هم باشد او هیچ وقت مشهور نمی شود با ادب شخص کی شود مشهور گرچه او را جلالت نسب است در ادب کوش تا بزرگ شوی که بزرگی نشانه ادب است یا مثلا ده ها مثال ها آوردن ممکن که مثلا این ادب را ترغیب میکند یعنی که ادبیات را ترغیب کردن فرهنگ را ترغیب کردن از تاریخ پرغناوت خودمون باید که جوانان را بهره‌ور گردانیم چون که امروز شما میدانید که سایت های اجتماعی هستند و با واسطه همین سایت ها جوانان را فریب دادن آسان کدام جوانان را فریب دادن آسان همون جوانانی که از دانش و علم به بهره هستند یعنی علم یک قدرت بزرگ دارد که این هنوز چند عصر پیش فردوسی گفته بود که توانا بود هر کی دانا بود و بنابراین امروز همین سایت های اجتماعی یک میدان شده است که یعنی که هر کس برای منفعت خودش استفاده میبرد از جمله همون خرافات پرستا و همون آدمایی که افراطگرا هستند هم رویه تروریسم رفتگی هستند هم اکستریمیسم رفتگی هستند همینا بیشتر جوانان ناآگاه
ба худашон ҷалб мекунанд. Масалан нигоҳ кунед ки бештар ҷавонон ҳатто аз синни 40 боло агар шумо нигоҳ карда бошед, агар аҳамият дода бошед, аз синни 40 боло ба ин гурӯҳҳо зуд фирефта намешавад, ҳарчанд ки ба қавли устод дониши илмӣ надошта бошад ҳам, чунки вай аллакай таҷрибаи рӯзгора дидагӣ, аллакай аз бадуне ки ҷаҳон огоҳ шудагӣ ҳаст, аммо ҷавонон қишри осебпазир ҳастанд ва бинобар ҳамин қишри осебпазир ки ҳастанд дар равияҳои тундгаро бештар аз ҳисоби муҳоҷиро рафтагӣ ҳастанд ва онҳо зудтар ба муҳоҷиро таъсир расондагӣ ҳастанд. Бинобар ҳамин як сухани президенти муҳтарамамон ки зиракӣ сиёсиро ҳеҷ гоҳ аз даст натед ҳамин аст. Ва бубинед ки имрӯз дини мубини ислом ҳам ки дар меҳвараш ахлоқ меистад, яъне ки дар меҳвари асосии дини ислом ахлоқ қарор дорад. ва имрӯз дар ҷумҳурии собистиқлоли Тоҷикистон барои пешравии дини ислом корҳои зиёд шудааст. аз ҷумла 1310-солагии Нуъмон ибни Собит ки маъруф ба имоми аъзам ҳаст, маҳз дар Тоҷикистон ҷашн гирифта шуд ва дар таҷлили ин ҷашн зиёда аз 50 кишвари дунё ҳузур дошт, ки он вақт ҳамашон ба Тоҷикистон ҳамчун кишвари ҳомии фарҳангу суннатҳои динӣ тамоми донишмандони бурунмарзӣ ба Тоҷикистон баҳои баланд доданд. Ва илова бар ин Қуръони маҷид ба забони тоҷикӣ чандин маротиба бо ташаббуси худи пешвои миллатамон ба таб расид ва барои тамоми мардум дастрас аст, баргардон шуд, ба забони ноби тоҷикӣ баргардон шуд, ба забони оммафаҳм баргардон шуд ки тамоми мардум аз муҳтавои он бархурдор шаванд. бар замми ин китобҳои бисёр китобҳои яке ҳам фалсафӣ ҳастанд, ҳам динӣ ҳастанд. Китоби Кимиёи саодат ҳам баргардон шуд. Яъне инҳо ҳамаш барои чӣ? Ҳамаш барои оне ки Тоҷикистон аз як тараф як кишваре ҳаст ки тамоми манфиатҳои байналмилалиро ҳам ҳифз мекунад ва эҳтиром мегузорад ба манфиатҳои байналмилалӣ, аз ҷумла ба дин эҳтиром мегузорад ва дар навбати дигар ҳамин ҷавонони мо бархурдор шаванд, сарара аз носара фарқ кунанд. ва як ҳикмати дигар ҳаст ки мегӯям ки ҳамдӯши замон рафтан рамзеси ҳушёрӣ, маҳкуми замон монад ҳар гуфтаи иҷборӣ. ва бинобар ин бо ташаббусҳои пешвои миллатамон бисёр иқдомҳои шоиста имрӯз роҳандозӣ шуда истодааст ва имрӯз ҳатто китобҳои бадеӣ ҳам зиёд интишор шуда истодааст. ҳатто бинед озмунҳое дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо иқдоми худи президенти муҳтарамамон роҳандозӣ шуда истодааст ки инҳо бешак дар тафаккур ё дар мафкураи ҷавонон масалан саҳми худашро мегузорад. мана озмуни фуруғи субҳи доноӣ, озмуни илм фуруғи маърифат, инҳо озмунҳое ҳастанд ки бевосита барои ҷавонон пешбинӣ шудагӣ ҳастанд ва натиҷаи дилхоҳам дод. ба ояндаи Тоҷикистон хушбин ҳастем. Хушбинӣ мо далел ҳам ба он далел хушбин ҳастем ки имрӯз ҷавонони мо сафи ҷавонони эҷодкор, сафи ҷавонони ихтироъкор ки албатта дар натиҷаи ҳамин озмунҳо ҳаст, сафи ҷавононе ки завқи пажӯҳиш, завқи хондан доранд зиёд шуда истодааст. албатта дар баробари ин камбудиҳо ҳам ҳаст ва ин камбудиҳоро барои ислоҳ кардан пеш аз ҳама ман дар чӣ мебинам? Пеш аз ҳама дастгоҳи идеологӣ беҳтарин ин васоити ахбори умма ҳаст ки мардум масалан телевизиона мардум ҳар рӯз мебинад. ин беҳтарин дастгоҳи идеологӣ ҳаст ки метавонанд мана дар чунин барномаҳо ба мардум фаҳмонанд ки мардум шумо ба куҷо равонед. дар мактабҳои деҳаҳо хуб мешуд ки бо чеҳраҳои шинохта вохӯриҳо гузаронда шавад. чуноне ки имрӯз дар донишгоҳҳо масалан дар донишгоҳҳо ин анъана побарҷост ва дар мактабҳои миёнаи Кӯҳистон ҳам хуб мешуд ки ҳамун чеҳраҳои маъруф зуд бо хонандагон вохӯранд, чунки хонандагон таассуроти хуб мебардоранд аз ин. соли 2007 мо медонем ки қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардид ва бинед ки ин қонун бо гузаштани чандин солаҳо чӣ қадар таъсири бузург расонид. то қонун қабул шудана шумо бинед, агар як нафар зодрӯз мекард ва дар ҳалқаи зодрӯз дӯстонаша ҷамъ мекард ва нафари дигар бинед ки ин ҳисси яъне табиати инсон чӣ хел аст ки инсон ҳама вақт шӯҳратпараст аст
ҳама вақт мехоҳад ки худашро ба намоиш гузорад. агар як нафар зодрӯзи дастархони калон қатӣ мекард, мо ба чашми худамон ҳам дидем, шумо ҳам медонед ки нафари дигар аллакай дар саҳнаш зиёда аз ин масалан ташкилиҳоро созмон медод, ташвиши зиёд мекашид ва ҳатто тавассути садоафзои баланд аллакай мусиқиро мемонд. ва нафари дигар медид ки ин тавассути ҳамон садоафзоҳо мусиқиро монд, мусиқӣ танинандоз аст, нафари дигар аллакай ҳофиз меовард, дар мутрибону ромишгарону дар зодрӯзаш меовард. бинед ки мо чӣ қадар ба ифрот дода шудем, чӣ қадар мо зиёдаравӣ кардем. ва ташаккур ба ҷаноби олӣ ки ҳамин қонуни миллия, яке аз қонунҳои миллӣ ҳаст, ҳамин қонуни миллия роҳандозӣ карданд ва аз тарафи мардум ҳамин пазируфта шуд. ва як сабқат буд. ва монанди оне ки имрӯз масалан нафаре ҳаст ки ҳаҷ меравад як маротиба, кифоягӣ намекунад, барои худашон нишон додан меравад дуюм маротиба. ва ҳатто дар ҷомеаҳои мо ҳастанд ки ҷавонои ҳамон хешу пайванду нишона гирифта мебаранд. гӯё ки дигар проблема нест, ҳолон ки проблемаҳои мо хеле зиёд аст. ва сабаби ҳамин ҳам чанд сабаб дорад. якум худнамоиштиҳӣ аст. дуюм аст дар тафаккури мардуми мо ҳамин чиз шиштагӣ ки гӯё ки қарз гирифта равад, гӯё ки ҳама ҳастеша тедо раваду ҳаҷ равад ва ба хонаи худо зиёрат кунад, ризқи ӯ афзун мешавад, гуноҳонаш шушта мешавад ва дар дунё ба биҳишт, яъне биҳишти худованд насиби ӯ мешавад. ташаккур зиёд, яъне қонуни танзим ҷилавгирӣ кард аз зиёдаравӣ. бале, ҳам ҷилавгирӣ кард, ҳам таъсири нек ба ҷомеа гузошт. хеле натиҷааш хеле намоён аст. дар тамоми фақат шумо забҳи чорворо бинед, пеш аз қонун забҳи чорворо бинед чӣ қадар мешуд. ҳатто дар кӯҳистонҳо аз рӯзи душанбе маъракаҳо сар мешуд, рӯзи якшанбе ба базм анҷом меёфт. рӯзи душанбе сар мекардан, фаъолои деҳаро талбидан ки бо унвони активталбон мегуфтанд. баъд мешуд раисталбон, баъд мешуд буқакушон, баъд сабзирезакунон, баъд боз маслиҳат мекардан, хешу таборо ҷамъ мекардан, мегуфтанд ки мо ҳама хел ният дорем, шумо чӣ мегӯед. аз мардако тамом мешуд ба занҳо 3-4 маъракаи дигар. ба рӯзи якшанбе як базми хеле бошукӯҳ дар сатҳи баланд баргузор мекарданд. бемаҳдудияти вақт. бемаҳдудияти вақт. дар баъзе кӯҳистонҳо мегуфтанд ки аз шаб ки базм сар мешуд, мегуфтанд ки то ситори хунуки саҳарӣ буромдана ҳофиз мехонад. яъне бемаҳдудияти вақт буд. ва ҳатто ҳамсояҳои мо ҳам ба ин қонун таваҷҷӯҳ карданд. ташаккур зиёд. марҳамат, шумо чӣ назар доред? дар бораи илм гуфтан, яъне мо бояд дар ҳавзаҳоу дар ниҳодҳои илмӣ ба ҷавонон, ба хонандагон ина аз нуқтаи назари илмӣ тадрис кунему биомӯзонем ва худамон пеш аз ҳама улгӯ бошему ибрат бошем. худамон ва ҷаноби олӣ дар вохӯрӣ ки мо бевосита ҳамроҳи устоди иштирок доштем гуфтанд ки пеш аз ҳама мо худамон ва ходимони дина ишора кардан, худи мо ва шумо бояд ки намунаи ибрат бошем. дуруст гуфтед муаллима дар инҷо дар бораи мактаб ва устодам гуфтанд ки мактаб бояд як макони муқаддас бошад. аммо шумо бубинед, мо баъзан суҳбатое ки дорем тавассути воситаи ахбори омад, баъзе чизҳоро намехоҳем гуфтан, аммо бояд бигӯем ки то ки ин дардҳо рафт шаванд. имрӯз мутаассифона дар баъзе аз муассисаҳои таълимӣ, махсусан дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, худи дар ҳамин муҳити мактаб аз ҷониби баъзе аз омӯзгорон ҳамин беҳуда сарфкуниҳо ба назар мерасад. шумо тасаввур кунед, вақте кӯдаке ки дар он ҷо мерад таҳсил мекунад, ин чиза муаллим бояд намунаи ибрат бошад. вай аз муаллим, аз омӯзгор чиро меомӯзад? ин чиз вуҷуд дорад дар мо воқеан. албатта ба рӯҳу равону ба тарбияи фарзандони мо таъсири хеле манфӣ мерасонад. ҳоло вақте ки мо сухан дар бораи беҳуда сарф карданҳо гап мезанем, дар бораи хурофот гап мезанем, ин нуктаро бояд ман гумон мекунам андеша кунем ва сари ин масъала ҳам хеле ҷиддӣ фикр кунем. ва чизи дигаре бояд гуфт ки воқеан нарасидани ин ҳамин дониш, маърифати баланди инсонӣ ҷомеаи моро рӯз то рӯз ба ҳамин ҳад, ба ҳамин варта оварда расонидааст. ва бисёр ҷои таассуф аст ки шумо бибинед, имрӯз фарзанди
нафаре дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, бештар дар муассисаҳои таълимӣ, махсусан муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ин чиз мушоҳида мерасад, ба мушоҳида мерасад, китоб надорад, дафтар надорад, ручка надорад ва дигар лавозимоти дониш надорад. ман аз ҳаёти ино хеле хуб ошно ҳастам. ва ҳатто вақте ки ибтидои оғози соли таҳсил мешавад, ҳангоми тақсим кардани китобҳои дарсӣ ки шумо медонед, тибқи дастури вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон ин китобҳоро ба тариқи иҷора мегиранд хонандагон, бо нархи аслиш бо тариқи иҷора. аммо барои пардохти ҳамин маблағ коллективи омӯзгорон чӣ қадар азоб мекашад аз ҷониби падару модар, яъне сари вақт пардохт нашудан. аммо он хонанда китоб надорад, сари вақт маблағи иҷораи китобро пардохт намекунад, ручка надорад, баъзан дафтар надорад, дигар лавозимоти хониш надорад, аммо телефон дорад, аммо волиданаш дар ҳаҷ аст. хуб бубинед, вақте ки дар муҳити оила чунин мушкилот дорем, куҷо меравем? ҷаноби оила унҷо гуфтанд, куҷо меравем ба ҳамун ҳаҷ, куҷо меравем ба зиёрати хонаи худо. ҳоло устод бисёр ба маврид гуфтанд ки ва роҳбари давлат ҳам ҳамин нуктаро гуфтанд ки шумо пеш аз оне ки зиёрати хонаи худо меравед, аввал ҳамсояи дасти росту ҳамсояи дасти чапатон як нигоҳ кунед. фарзанди худ оилаи худро ҳикматаш хеле баланд шурӯъ мешавад аз оилаи худ, аз оилаи худ. аҷиб аст, дуруст аст ки қарз мекунанд, ҳаҷ мераванд ва имрӯз ҳамин зиёрати хонаи худо ба як мусобиқа табдил ёфтааст. ташаккури зиёд. бисёр як масъалаи муҳимро бардоштед. мо чӣ кор кунем ки падару модари мо дарк кунанд ки телефоне ки дар дасти фарзанди мо ҳаст, шояд аз 2 сола таҳсили фарзандамон арзиши баландтар дорад. чӣ кор кунем падару модар фаҳманд ки ҳар моҳа маблағе ки барои фаъол кардани интернети кӯдак наврас мо пардохт мекунем, беҳтар аст ки барои таҳсил, барои тарбияи фарзанд сарф шавад. чӣ бояд кард ки падару модарон, яъне мо ҳамаи мо ба ҷуз он ки дар ҷомеа банди ин ё он кор ҳастем, ин ё он касберо дар ихтиёр дорем, кор мекунем, дар навбати аввал падару модар ҳастем, фарзанд дорем. чӣ бояд кард то донем ки аз нуқтаи назари равонӣ ва андомшиносӣ инкишофи ҷисмонӣ ба инкишофи равонӣ ва шуурии наврас, фарзанд, инсон таъсири ниҳоят фавқулода мусбат дорад. яъне мо аз ҳисоби сарфа карданамон, аз ҳисоби саришта карданамон барои на фақат имкониятҳои зеҳнӣ, рушди зеҳнии наврасонамон, фарзандонамон имконият фароҳам биёрем, балки барои рушди ҷисмонии онҳо, яъне ба варзиш машғул шудани онҳо низ имконият фароҳам биёрем, чун ҳамаи имкониятҳо аз ҷониби давлат муҳайё шудааст. ҳамон гуна ки гуфтед, маблағи иҷораи китоб пардохт нашудааст ва бигзор дигар масъалаҳое ҳастанд. чаро даста ҷамъона накунем? телефони гаронарзиш мехарем, ҳиматбаландӣ нишон медиҳем, аммо дар корҳои ҷамъиятӣ дасткӯтоҳ мешавем, хасис мешавем, мумсик мешавем. чаро? ман гумон мекунам ки яке аз сабабҳои аслиш инами паст будани маърифат аст, дониш аст. оли абдураҳмони ҷомӣ бисёр ба маврид мегӯяд қулфкушои ҳама дарҳост илм. воқеан ҳамин хел аст. дар миёни ҷомеае ки ин сухани имоми аъзам аст, дар миёни мардумоне ки аз илм баҳрае надоранд, вақте ки сухан аз илм мекунӣ беобрӯе мешавӣ. воқеан барои ин мо инҷа ҷомеа гуфта ҳамаро дар назар надорем, баъзе оилаҳоро дар назар дорем. табақаҳои муайяне ҳастанд ки ана тавре ки инҷо гуфтанд ҳамин чизҳоро барои худашон як нав масъалаҳои асосӣ медонанд. шӯҳратпарастӣ. бале шӯҳратпарастӣ аз ин беш нест. яъне ҳамин боз сабабш дар чист? ана ҳамун бемаърифатӣ аст ва аз асли илму донишу донишҳои динӣ огоҳ набудан аст. ҳоло бубинед, роҳбари давлат ҳам гуфтанд ки онҳое ки ҳаҷи умра мераванд ки имрӯз дар шакли мусобиқа шудааст, аслан онҳо ҳоҷӣ нестанд ва ҳамин унворо ҳам соҳиб намешаванд. ва дар ҳамун ҷамъ гуфтанд ки масалан агар гуфтанд шумо касе ки моҳи рамазонро ба пуррагӣ рӯзаашро мегирад, савоб мегирад ки болотар аст аз он нафаре ки ҳаҷи умра кардааст, болотар аз он савоб мегирад. ёки гуфтанд ки масалан то оне ки шумо каъбаро меред зиёрат мекунед, яъне ҳаҷи умраро дар назар доштан, яъне умраро умуман дар назар доштан, хуб мешавад ки шумо масалан волидайни пиратонро нигоҳубин кунед, як ятима ба шефӣ гиред, як роҳатонро обод кунед, як таълимгоҳ ё як синфхонаи навро бисозед, умуман як
عملی خیر رو انجام بدهید که لااقل به نفع خودتان باشد، پیش از همه به نفع همسایه ها باشد. در این صورت ثواب میگیرید که بالاتر و بالاتر از عمره. اما شما ببینید که این کارو نکردن جامعه ما. اما افراد الهیده که تا امروز عمره کردن همین عمل ها رو اکثریتش انجام ندادن. چرا؟ زیرا که از اصل دین و از دانش و معرفت انسانی خیلی و خیلی دور بودن. حالا که ما و شما اطراف همین موضوع صحبت داریم، افراد هستن که پشت آینه نیلگون نشسته این رو میبینند و با هم این کار میکنن. یک حکمت است. یک موزدوزی بود و اوله آباد داشت و نیت کرد که از پولی همین موزدوزی هم از مهنت حلال به حج بروم. و هر ساله یک فایزه از همین درآمدش به گوشه میگذاشت جمع کردن معاش مهنتی حلال. از سالهای زیاد 5 سال 6 سال جمع کرد. بعد گفت بود شد که این سال نوبتی حج داره. گفتن نیت کرد. در اون منطقه ها مردم نصرانی، مردم مسلمان بسیاری ها بربر زندگی میکنن. بعد نیت کرد که زنش بیمار شد. یک مانند به بیماری روحی بسیار افسرده خاطر شد، بسیار زیق شد و حتی بیگاه اکار آمد که از خانه همسایه بوی خوراکی لذیذ آمده ایستاده است. از خانه همسایه بوی خوراک. زن گفت بیرم از خوراک همون بخر برای من بیار، برای من بسیار خوش است. این رفت در خانه همسایه گفت با چه ارزشی میگویید من یک کاسه همین خوراکاتون تید، زنی من بیمار است. بعد همسایه گریست گفت کودکانی من بسیار کمبغل هستن. گفت کودکانی من همین بیگاه خوردنی نداشتن. گفت من از راه گذشتم یک چاروای مرده رو دیدم، جای همون ویران نشدهش رو آوردم در همین دیگم پختم. من چخیل همین خوراک به شما تیم. واه خاک بر سرم. گفت نخود همسایه من در این حالت باشد من نیتی سفری حج کنم؟ این در یکان جای قبول نیست. 1 دقیقه گفت رفت هم پر همون آورد به همین داد که فرزندان خوراک سالم که تربیت کنید، زندگیتون به راه مانید. این حکمت ها هستن. بعدا مردم از حج گشتن، این حج نرفت. با آمدن همه در همین شهر میپرسن خانه همین حاجی فلانی کدام باشد، آمد این را زیارت میکرد. ای برادر ما حج نرفتم. من چه عملی نیکی کردید که نام شما در حج مشهور است، شما حاجی است؟ برای یک همسایه غیر دینی خود رو در حالت ناجوری دستگیری کردن شما رو حاجی حج اعتراف میکنن، حاجی اعتراف میکنن. این اخلاق است، این تربیه است، این حکمت است. در شرایط همگرایی و همزمان برخورد منفعت‌های سیاست جغرافی، گیوسیاسی، وسایط اخباری ما بسیار نقش مهم دارد. هم در بیگانه کردن فرهنگ، هم در رو آوردن نسل خرد تا بزرگ و فرهنگ خودی. یک وظیفه است در تلفن‌های معاصر، در تلفن‌های همراه یا اینکه در ماهواره‌ها، موجگیرهای ماهواره‌ای، رادیتلنی کنترل، نظارت پدر و مادر، نظارت والدین. آیا یک بار به خودمان سوال دهیم همین وظیفه تلفن، همین وظیفه ماهواره‌ای را ما فعال کرده ایم یا نه؟ برای آنکه فرزند ما نظارت شود، کاری او در شبکه‌های اجتماعی، کاری او با استفاده از اینترنت، از تلفن. طبق آمار وزارت عدلیه، یک قسم معین جنایت‌هایی که در آن نورسان دست دارند توسط مغزشویی از شبکه‌های اجتماعی با وجود آمده است، سر زده است. با فکر شما چی علت است در همین میان؟ در وضعیت کنونی بدون تکنولوژی بودن نمیتوانند. یعنی جوانان ما خواه و ناخواه با تکنولوژی سر و کار دارند. چنانه که شما گفتید
имрӯз дар тамоми донишгоҳҳо ва ҳатто дар мактабҳои олӣ тавассути телефони мобилӣ фарз кардем тавассути ватсап гӯем тавассути ҳамин иртиботи оила бо мактаб барқарор шудааст. дар аксари мактабҳо аллакай ин чиз дида мешавад. яъне имрӯз агар фарзандатон баҳои чанд гирифт аллакай дар ҳамин хабар дода мешавад. яъне ин ҷиҳатҳои мусбӣ ҳам дорад. аммо ба кадом хотир мо мегӯем ки дар мактабҳо бештар вохӯриҳо зиёд шавад бо чеҳраҳои шинохта? ин мушкили мо дар дигар чиз ҳам ҳаст. мушкили мо дар он аст ки бархе аз волидон яъне ки имрӯз ҳамдӯши замон нестанд. яъне онҳо тамоман ба мактаб ба маориф таваҷҷӯҳ надоранд. чуноне ки шумо гуфтед бархе ин албатта ин мушкилӣ дар ҳамин аст ва барои оне ки инҳоро фаҳмондан дар кор ва барои инҳои фаҳмондан албатта дар ин сурат масъулияти мактаб дар ин сурат масъулияти фарз кардем ҷамоатҳо ҳатто дар ин сурат зиёдтар аст ки тавонанд ки ҳамон масъулон қати зуд вохӯрӣ кунанд ҳатто зарур бошад баъзе брошюраҳо чоп карда дар хонаҳо додан дар кор чунки ин ибтидои мо аз ҳамин яъне ки кори мо аз ҳамин шурӯъ мешавад чунки мо якум барои оне ки дар ҳамин кор муваффақ шавем барои оне ки мардуми мо ба зиёдаравӣ нараванд барои ҳамин аввал падару модарона фаҳмондан дар кор барое ки дар ҷомеае ки имрӯз шумо ҳам мебинед мо ҳам мебинем аксар падару модароне ҳастанд ки тамоман ба таълим тамоман ба тарбия таваҷҷӯҳ зоҳир намекунанд ва парво ҳам надоранд ва чуноне ки дар ибтидои сухан гуфта шуд ҳатто фарзандашона агар барои манфиати худашон бошад агар дар хона кор пайдо шавад мегӯянд ки ту имрӯз нарав ба як рӯз нарафтани ту ҳечӣ намешавад ҳоло он ки дарс ин силсила ҳаст як занҷира ҳаст агар як ҳалқаи занҷира канда шавад хеле инсон ҳамон муҳтавои дарса гум мекунад ва ин проблема дар донишгоҳҳо ҳам баъзан ба назар мерасад ки падару модар яъне инҷа ман мақсади ниҳояти суханам яъне мақсадам ҳамин ки тамоми падару модарона огоҳ кардан дар кор ва бояд ки робитаи падару модар бо мактаб бо донишгоҳ робитаи қавӣ бошад. инакун имрӯз мо бояд фикр кунем дар бораи оне ки чӣ кор кунем пеши роҳи ҳамин зиёдаравиҳоро бигирем ва фоидае ки ба оила ворид мешавад ба манфиат сарф шавад. имрӯз дар ҳамин одатҳое ки дар миёни мардуми мо ҳаст ва махсусан ҳамин зиёдаравиҳо бештар дар бисёр минтақаҳои Тоҷикистон махсусан дар ноҳияҳои гуногун дар ноҳияҳои дурдаст дар деҳоти алоҳида бисёр ба назар мерасад ва мутаассифона мо хеле кам мебинем ки як ниҳоди давлатӣ як ниҳоди иҷтимоӣ ба монанди кумитаи занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон кумитаи ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби рӯҳониён кумитаи дин танзими анъана маркази исломшиносӣ ва дигар ниҳодҳо ман гумон мекунам ки бояд инҳо як гурӯҳҳо ҳайатҳои махсусе таъсис дода дар ҳамон минтақаҳои дурдаст рафта бо мардуми алоҳида яъне бо ҳалқаҳои алоҳида бо мардуми касбу кори гуногун дар алоҳидагӣ аз наздик суҳбат кунанд мазмуну моҳияти ин чизҳоро фаҳмонанд яъне ҳадафҳои миллии давлати миллии амонро ино бояд дар миёни мардум бурда аз наздик чашм ба чашм рӯ ба рӯ бо мардум фаҳмонанд таблиғ кунанд моҳияти аслии масъаларо баррасӣ кунанд. ман фикр мекунам ки имрӯз вазифаи зиёиён бештар ба маорифпарварӣ рӯй овардан ва ба таблиғи илму дониш рӯй овардан аст. ман фикр мекунам ки вохӯрии охирини ҷаноби олӣ бо зиёиён ва бо рӯҳониён маҳз ана ҳамин ибтикори маорифпарваронае буд ки барои ҳар яки мо мардуми зиёӣ ва донишмандон ва фаъолони ҷомеа нишон дод ки то чӣ андоза мо бояд ки мушкофӣ кунем дар ин масъала то чӣ андоза донишҳои пешқадами замонавиро дар байни мардум паҳн намоем ва вақте мо ба таҷрибаи ҷаҳонӣ назар мекунем ки то чӣ андоза таблиғи илму маърифат дар ҷаҳон машҳур аст. бибинед National Geographic яке аз шабакаҳои маъруфтарини ҷаҳон умуман фаъолияташро ба таблиғи донишҳо бахшидааст
و بهترین دانشمندان در اونجا برآمد میکنند تا اینکه کشفیات های خودشان رو، دستاوردهای خودشان رو یا اینکه تنها یک خوب نصیحت خودشان رو به مردم برسانند و این گونه تجربه در ما هم موجود است در شکل جمعیت دانش که موجود بود. من فکر میکنم این جمعیت رو باید که برقرار کنیم و وظیفه اون رو در تبلیغ و رشد و نموی معنوی انسان راه اندازی نماییم تا اینکه همین دانش هایی که ما امروز داریم، اون تکنولوژی که ما داریم، اون طرز و راهکارهایی که امروز معاصر داریم در ساحه فرهنگ، در ساحه علم، در ساحه تشکل دادن جهانبینی ها به هر یک نقطه دور نزدیک کشور رسانیده شود و جامعه های ما به واسطه از معاشرت با دانشمندان بهره‌ور گردند. من فکر میکنم که امروز روزی رسیده است که زیایان کشور، دانشمندان، آموزگاران به طور وسیع و همین جمعیت جلب کرده شوند تا اینکه تبلیغ علم و دانش را، معارف را در جمهوری به راه اندازند. تشکر زیاد. شما زن هستید، مادر هستید، در برابر آن که فعالیت جمعیتی دارید. میخوام به یک نکته بسیار با دقت توجه کنید و شرح دهید. فرزند در مهاجرت مهنتی است، مبلغ روان میکند، به جای آن که پدر و مادر صرفه کند، سرشته کند برای آینده فرزندان یا یک جا نگاه دارد، معرکه با دبدبه می آراید. شما چی میگوید به همین گونه افرادی که همین گونه زیاده روی را راه میدهند در محیط خود؟ این اولیترین نقطه به اهمیتی نسبت به فرزند و نسبت به اویله هست به فکر من. در حقیقت داریم در جامعه هم خیلی آدم‌ها داریم. بله بسیار زیاد داریم، مخصوصا در خب حتی به منطقه ها تقسیم کردن در کار نیست. در شهر هم این چیزها رو میبینیم، در قریجات هم میبینیم، در دهات هم این چیزها رو میبینیم. وقتای اخیر من صحبت های زنها رو میشنوم که فرزند مرد رو برای آن آفریده باشند که وی به مهاجرت مهنتی رفته پول کار کند و مادرش رو نگاه بین کند. نگاه بین نه، آرزوهای مادرش رو به حقیقت تبدیل دهد. اون آرزوها چی؟ فرزند خودش آرزو ندارد. انا ببینید این دهشت است. ببینید آرزوی مادر با آرزوی فرزند توأم نیست. ساختن اویله فرزندش نه، ساختن خانه و نه، پوشیدن لباسی قیمت، درست کردن توی معرکه زنانه قیمت و همینطور یک گپ هایی که با یک پولی با قینی با مشکلی به دست آورده فرزند رو ناچیز میکنند. من چندین بارها با این چقل اویله ها واخوردم که فرزندان کوشیده اند که پولی کار کردنشان رو به مادر ندهند، از اون خاطر که مادر اون رو درست استفاده کردن نمیتواند. مادر اون رو برای کارهای صرف میکند که به آینده فرزندش هیچ ربط و علاقه ندارد. فرزندای ما مهاجرت میروند، عادتا کودک نابالغشان رو و خانومشان رو در نزد مادرشان گذاشته میروند. تا آمدن مردی مهاجر احوال اون خانواده چی است خدا میداند. یعنی که اونها خورده پوشیدن، این چیز یک سری پوشیده هست. انا وقتی که فرزند از مهاجرت مهنتی میباید پول نیست. بله. چیکار کردی پول؟ در فلان معرکه من استفاده کردم. حیران میشم. این چیز بسیار یک دهشت آور است. این نگرانی کننده است. این چیز رو از بین بردن در کار. اما چه خیلی از بین بردن در کار. من فکر میکنم که البته با معرفت نو کردن زنها، مادر بجای اون که جمع آوری کننده نعمتی به دست آورده فرزندش باشد، پاس دارنده، صرف کننده، برای درست استفاده کننده و خودش رو یک پادشاهی حس میکند که در ثروت نشسته است. این دهشت، این نگرانی کننده است. من فکر میکنم که این گونه کارها رو از بین بردن در کار است و تنها با تبلیغ، با معرفت نو کردن و با کار کردن با این جامعه
این چیزها به دست شاید که بیاید. تشکر زیاد برای صحبت، برای اندیشه هایی که مطرح کردید. ببینیم همه این مسئله هایی که گفتیم دولت در اساس سندهای معیار حقوقی مورد تنظیم قرار داده است. قانون تنظیم، قانون جمهوری تاجیکستان درباره مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند بندهای معینی داره برای نظارت پدر و مادر از روی استفاده تلفن موبیل فرزند. بندهای معین دارد. کنسپسیون ملی تربیت، قانون تربیت و تندرستی شهروندان. همه اینها در مجموع تدبیر اندیش‌های دولتند برای از همین بنبست برآمدن، رها شدن. اما چون خود ما همون گونه که اظهار شد معرفت ناک نیستیم، منظور همون طایفه افرادی هست، همون شخصانی هستند که صرفم نمی روند، در نمیابند منطق را، درک نمی کنند یا کردن نمی خواهند. همه اون چیزی که شما گفتی از زمانه قفا ماندن ممکن نیست، ابلهی است، لیکن فرزند با زمانه مطابق کردن این قهرمانی است. انا اکنون همه هیچ من امروز یکی از اون طرفدارای هستم که میخواهم در مکتب‌های عالی با بچه‌ها ما پلانشت اجازه دهیم برای گرفتن موادهای تعلیمی و از بر کردن کار کنن بیاین. از صنف یک آغاز کرده فرزند فهمانده توانستن در کار که این چیز کی به تو لازم می شود. فرهنگ ما، معرفت ما اونقدر بالاتر است که ما بزرگ پدر، مادر، بابویا در کدام سن سالی باشیم ما تلقین میکنیم احترام داشته باشد، گوش کرده شود، برای که وای مکتب زندگی را زیادتر گذاشته است و ما انامین روز تقاضا می شود که انامین تکنولوژی معاصر فرزند استفاده بردنش ما سالش خودمون باید معین کنیم و سال که اومد همون علاقه موبیلی، تلفن موبیلی لازم است که برای کدام انجام دادن کار وای باید برای من کند و وای دفهمه وای میبیاد خانه پدر من او بچه رئیس تلفن دارد 5000 تومان وای علاقه باید داند که همین تلفن برای چی وظیفه‌اش اجرا میکنه، صنف 8 شد چی، 9 شد چی، 10 شد چی مکتب علاقه ما باید با واسطه کامپیوتر کتی، تلفن کتی، اینترنت کار کردن اما باید او را بیاموزیم که قفا نموند، لیکن مقصدش باید بدونیم. برای این دانستن باید مقصد زندگیمون اول ما خودمون بدونیم. پدر و مادر دانشمند باشند که فرزندمون چه خیلی تربیت کنیم، در کدام پایه نگاه داریم که فرزندمون بالای سریمون نشود، بالای سری جمعیت نشود. تشکر زیاد. هر چیزی که گفتید شما گفتید در مسئله تنظیم در اساس سندهای معیاری حقوقی مشخص کرده شده است، فقط بازم معرفت از خود افراد وابستگی دارد و پیشوای ملت محترم امالی رحمان در پیام نوبتی درباره سمت‌های اساسی سیاست داخلی و خارجی با نظر داشت همین ضرورت سال 2024 سال معرفت حقوقی اعلان کردند. یعنی ما معرفت ما بلند باشد، نه تنها معرفت حقوقی ما، معرفت اکولوژی ما بلند باشد، معرفت اقتصادی ما بلند باشد که صرفه‌کاری را از اسرافکاری صرفم رویم و دیگر معرفت هایی که در جامعه استفاده می شود بلند باشد با اون مقصد. و امید است که جامعه ما اون افرادی که به زیاده روی راه می دهند، اون افرادی که دلسوز نیستند نسبت زحمت فرزندانی در مهاجر بودهشان، اون نفرانی که آینده فرزند خود را درخشان دیدن میخواهند اما نقشه بندی نمی کنند، از صحبت ما برداشت میکنند و فرزند خود را در روحیه احترام به ارزش‌های ملی، در روحیه قیمت انسانی، در روحیه دوست داشتن وطن، حفظ منفعت‌های ملی در شرایط جهانی شوی تربیت میکنند و واقعا یک وارث توانا، یک وارث امیدبخش دولت و ملت تاجیک برای آینده آماده میکنند و کمال میرسانند. تشکر بار دیگر برای صحبت، برای اندیشه های جالب در موضوع راه ندادن به اسرافکاری، زیاده روی از جانب پدر و مادر و شرایط فراهم آوردن برای تعلیم و تربیت خوب فرزندان.
бинандагони гиромӣ, дар ин ҷо суҳбати мо ба поён мерасад. ёдовор мешавем ки суҳбате доштем бо Муҳибба Маҳмаҷонова, доктори илмҳои фалсафа, профессори Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, Таваккал Ҷаборов, омӯзгори донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳ Темур, Убайдуллоҳ Раҳматов ва Мулло Аҳмадшоҳ Чуроғосиев, омӯзгорони донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳ Темур ва Давлатшоҳ Маҳмудов, омӯзгори донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ. Дар ин ҷо суҳбати мо ба поён мерасад. Барномаҳои дигари телевизиони Тоҷикистон идома дорад.